Ассалому алейкум, дӯстони азиз. Умедворам ки ҳамаи шумо хубу тансиҳат ҳастед. Дӯстони азиз, влоги гузашта холодильники навама полностью нишон дода натунистам. Мана марҳамат бинед, камтарак аз аму холодильники пешинамон калонтараша гирифтем. Дарунашам хушрӯ, удобне, дар аму момайни влогом нишон метиҳам. Инҷа уборка доштем. ҳаво имрӯз беҳад нағз буд, кӯдака берун бировардем. Баъд амҷа гуфтам як авқотча андозам. Дӯстони азиз, ҳамин зирбака метавонед шумо любой хел тайёр кунед. Картошка, сабзӣ, гӯшт, ҳамин чи хел жарид карда любой хел метавонед тайёр кунед. Ба вақте ки об меандозен авқотта, баъд метавонед шумо любой чи андозен. Мисол макарон, лагман ё ин ки камтар биринҷ кати ролтна ку ҳамна андозем, бо ролтна приправашам андозем, беҳад нағз мешавад. Вақте ки ҳама чи ман хел жарид мешавад, ман помидору, зира, мурҷ, баъд камтар томатам меандозам. Маззаи авқот беҳад нағз мешавад. Дӯстони азиз, гуфтам хел як авқотчаи тез тайёр кунам. Обакию, баъд дарунаш ба ролт нандозам. Инҷа бошад. Дӯстони азиз, мехоҳам ҳамаи шуморо ба ширкати Атомӣ боз як бори дигар шинос кунам, хотиррасон кунам. Дар ҳамин ҷо номерои апаи шаҳодатро мегузорам. Марҳамат, духтароне ки дар хона бекор нишастаед, метавонед кор дароед. Дар 6 моҳ шумо як борак фақат харид мекунед. Ҳаваам танҳо 150 то 200 сомон аст ва метавонед 2 нафар дӯстонатонро ҳамроҳи худатон гиред, даъват кунед. Дӯстони азиз, беҳад як кори осон аст. Дар хона шумо ҳам хел бекор мешинед, кӯча намеред, ягон корхона рафта кор намекунед, дастатонро оби хунукба намезанед. Фақат як телефон кати шумо метавонед пул кор кунед. Инам кори осон нест дӯстон, ҳар кас карда наметавонад, вале ҳама одамоне ки соҳиби бисёр чиз шуданд, кор карда дар ҳамин ширкат, ҳоло бошад бо ман ба тамос мебароянд ва хоҳишманданд ки касе занакое ки дар хона нишаста бекор мехоҳанд пул кор кунанд, марҳамат дӯстони азиз. Инчунин шумо метавонед аз продуксияҳои анами Атомӣ харидорӣ кунед. Бисёр занон ба ман менависанд, мегӯянд ки хоҳарҷон, барои таги чашм, барои маршинка чӣ кремҳо истифода барем. Манам духтарон, марҳамат, дароед анами апава нависед, шумо ба беҳтарин кремҳоро барои маршин, барои таги чашм, болои чашм, инчунин бисёр барои касалиҳо, метавонанд шумо ба витаминҳо, дорувориҳо, кремҳо, маскаҳо, ҳама чи дӯстони азиз вай кунанд, маслиҳат диҳанд. Шумо дӯстони азиз фикр накунед ки ин ягон информатсияи дурӯғ аст. Ин ширкати корейский аст дӯстон. Ширкати корейский, маҳсулотҳои кореягӣ беҳтаринанд дар дунё. Ман худамам истифода мебарам аз ҳамин кремҳо, аз ҳамин ширкат ва инчунин мехоҳам кор кунам дар ҳамин ширкат. Аз хона нишаста маблағ ба даст орам. Чӣ ки ҳозир ман дар хона дар декрет ҳастам, занон духтароне ки инчунин дар хона декрет ҳастанд метавонанд кор кунанд. Биёед ҳама каса дӯстони азиз, ана ҳамин ба апаи шаҳодат ба менависем ва кор мекунем. Салом дӯстон, ман шарики ширкати кореягии Атомӣ мебошам. Атомӣ ширкате мебошад ки зиёда дар 22 давлати пешрафтаи ҷаҳон кор ва фаъолият мекунад. Ширкат дорои сертификати ҳалол ва GMP, яъне сертификати стандарти байналмилалӣ дошта мебошад. яке аз маҳсулотҳои ширкати мазкур ин хемахем мебошад. Дору пурра гиёҳӣ буда барои бемориҳои псориаз, хоришак, артрит, буғондард, камхунӣ, диабети қанд, фишори баланд, стресс, камхобӣ, запор, артроз, саратони хун, бемории меъда ва рӯда, шамолхӯрдагӣ, иммунитети паст, хотираи заиф истифода бурда мешавад. Бальзам бар зидди ожангҳо ва доғҳои рӯй, крем SPF барои муҳофизат аз нурҳои офтоб, шампун барои қатъ кардани резиши мӯй ва онҳоро мустаҳкам ва ҷилодор кардан, спирулин ва пуерчай барои зиёд ва кам кардани вазн, золотой кушон, биби крем SPF пудра, хамираи дандоншӯӣ ва ғайраҳо. шумо низ дӯстони азиз метавонед дар ширкат шурӯъ ба кор кунед ва ҳамзамон аз маҳсулоти сифати аввалиндараҷа истифода баред. барои маълумоти бештар ва дӯстони азиз, инҷа барас ба кор чука мекунем. Харид карда будем аз
ёвар. Мо дер рафтем харид кунем имрӯз. Бегонӣ будам. Баъди шом рафтем, харид кардем. Чунки кати нинича як хел вақтам хе мешад ки дӯстони азиз шир мехӯрад, успед намекунем кадом вақт равам намедонам, як вақт инҷиқӣ мекунад. Баъд инҷа ба камтар чӣ гирифтем, закуски гирифтем барои кӯдакҳо, лейз, семечки, мохито гирифтем. Баъд амун молочный чизо, сок, анамин молочный вай молоко, шоколадный беҳад бамазза дӯстон, тавсия медиҳем. Баъд ҳамин майдачуда гирифтем. Гуфтам ки имрӯз салат кунам. Салат кати картошка, тухм, сабзӣ, баъд бандуэл, майонез. Шумо метавонед дарунаш ба боз вай добавить кунед дӯстон. Бодиринги салёне метавонед добавить кунед, бамазза мешавад. Ё ин ки просто метавонед бодиринга худоша свежа вай кунед, добавить кунед. Баъд дар ин вақт майонез камтар мекунед, чунки вақти бодиринг меандӯзад уже майонез кати маззаи бодиринг дигар хел мешавад. Баъд картошка фри карда гирифтем обедва. Акнун насиб гуфтем ки чӣ кунем, хонума кунем гуфтем. Бо корубори зиндагии дигар буромад, успед карда натонистем. Инҷа баъд аз покупка карданамон холодильники нава ресток кардем. Чӣ номаш? Ресток? Пополнить. Вай кардем да. Аса мере кардем. Ҳамаша ҷобаҷо гузарондем. Хоҳарчаи манам блогерай дар Инстаграм дӯстон. Шудаи манаи. Дар Инстаграм блогер вай қариб 500 ҳазора вай подписчик дорад. Ваям влоги худша пеш мебарад. Амҷоба амин ристоку, амин асамерею, амин чизокати вай мекунад. Хурдани чизокати видео мекунад. Баъд хай ҳамин буда дӯстони азиз. Бо дар давоми влогҳо мебинед ки мо чӣ коро кардем. ана инҷа бошад дӯстони азиз. Салата саҳаркати сар кардем, сабзи, тухм, картошка ҳамаша ҷӯшондем. Баъд анам хел ранги оливье реза мекунед майда майда лекин. Баъд ҳамашам хел добавить мекунем дӯстони азиз. Реза кардаги будам ман, вақтам нашуд амин вақти реза карданама снимать кунам. Баъди реза кардан ҳамаша анам хел вай карда мондам. Якта видеоча карда мондам дӯстони азиз. Агар ҳамаи ина снимать карда истам мумкин ки вақт бисёр меравад. Баъд бошад охир ба бандуэл андохтам. Майонез кати аралаш кардем дӯстони азиз. Обед буд, вақти обед буд. Ин буд як влогчаи имрӯзаи мо дӯстони азиз. Умедворам ки ба ҳамаи шумо маъқул мешавад. Дар комментария номерои ватсапама мемонам барои ҳамкорӣ, барои реклама. марҳамат дӯстони азиз, касоне ки савол доранд, ягон гап доранд, комментарияи худро гузоранд.